100 нафар хатмкунандагони донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд ариза пешниҳод карданд. Дар аризаи онҳо омадааст ки бо хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон пайваст мешаванд. Ин иқдом аз ҷониби роҳбарият хуш пазируфта шуд. ҳоло онҳо рӯҳияи идона доранд. имрӯз бо як чорабинии тантанавар даъватшавандагонро аз донишкада ҳамроҳӣ карда гӯшед хоҳанд кард. фарқаш нест, хоҳиш, эҳсосот астаи дил аст. дар кадом гӯши канори ватан набошем, пораи тани мо аст. хизмат мекунем. ҷавоне ки дирӯз донишгоҳро хатм намуд ва имрӯз ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайваст мешавад, мегӯяд: ватан амр кунад, ман бояд равам. иқдоми ин гурӯҳи даъватшавандагонро муовини раиси вилояти Суғд Даврон Зоҳидзода хуш пазируфта аз баланд будани завқи ватанпарастии онҳо изҳори қаноатмандӣ кард. Вай гуфт, агар имрӯз ҳар ҷавон вазифа ва ӯҳдадориҳои худро назди падару модар, пайвандон ва ватанаш ба ҷо биёрад, мояи ифтихори халқи тоҷик хоҳад буд. Он вақт нерӯи боэътимоди ватан боз ҳам пурқувваттар хоҳад шуд. ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон иқдом ва анъанаи шарафмандона маҳсуб ёфта аз рисолату оини ҷавонмардӣ ва ватандӯстии ҷавонон башорат медиҳад. ман аз номи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят, шахсан аз номи раиси вилоят муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ва созмондиҳандагони ин чорабинӣ ва садорати донишгоҳ ва донишҷӯёне ки бо иродати баланди ватандорӣ ба хизмати ватанмодар имрӯз раҳсипор мегарданд, изҳори сипос ва сарбаландиву сарфарозӣ таманно менамоям. ин гуна чорабинии тантанавӣ дар донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон бори аввал мебошад. устодон ва роҳбарияти ин муассиса баробари омӯзондани донишҳои замонавӣ ва соҳибтахассус кардани донишҷӯён онҳоро дар рӯҳии баланди меҳнатпарастӣ тарбия карданд. аз ин рӯ ин гурӯҳ тавонист бо хоҳиши худ ариза навишта барои ҳимояи ватан омодагии худро изҳор дорад. дар симои чунин ҷавонони ватандӯст, фарзандони фарзонаи миллат, ба падару модарон, ба устодоне ки чунин ҷавононро таълиму тарбия доданд, арзи сипос, миннатдории хешро баён намуда сари таъзим фуруд меоварем. дар чорабинии мазкур баробари худи хатмкунандагони донишкада ки аз ин пас ба гурӯҳи афсарони қаторӣ шомил хоҳанд шуд, волидайни онҳо иштирок намуданд. мегӯянд барои солим ва саломат баргаштани фарзанд ва ҳимояи ватан дуои хайр хоҳанд кард. Абдуманонов Муроҷон 3-4 бор ифтихорнома гиф-аҳмо институт бо дониши аъло тамом кард. 4-5 ки тамом кард, бо сари баланд мана 4 курса тамом карда, мана бо хоҳиши худаш хизмат бар афсос. ҳоло дар ҷумҳурии тоҷикистон тибқи фармони сарфармондеҳи қувваҳои мусаллаҳи кишвар Эмомалӣ Раҳмон даъвати баҳоронаи ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон идома дорад. аз ин рӯ ҳар ҷавони ватандӯст ки марзи ватану модари худро дӯст медароду эҳтиром менамояд ва ба синни даъватӣ расидааст, бояд сарбаландона хизматро иҷро намояд. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.